ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини рахти ҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 13та мошинои нав омода кардем ки пешкашро мекунем. ҳама намуд мошинҳо қариб аст ки мошинҳои саб мешудагиш аз 7000 сомония ки пешкаштон мекунем. видеонавора бародаро то охир тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен, дар комментариё нависен ки чӣ хеле мошино хариданем. мо дар видеои оянда ҷудо карда ба шумо пешниҳод мекунем. агар шумо мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира чизе ки барои реклама дорен, метавонед ки дар номерои имо ватсап рӯй кунед. мо дар видеои оянда дар реклама мемонем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 153 сомони 67 дирам. аз шумо хоҳиш мекунем ки ҳамин видеонавори моро дар имотон падилиса кунед. ҳамин видеоша пауза карда силкаша дар имотон падилиса кунед. хеле кори хуб мешид. мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. Якум мошини фурӯшӣ. Якум мошини фурӯшӣ имрӯзаи мо бародарон Daewoo Matiz аст ки соли бароишаш 1999 солаи судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объём моторош 1 литри простоя, яъне каммасраф, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад ки 1 сола ҳуҷҷат дорад. номерои мошина нав гирифтаган бародарон. мошин яъне ки номерош тоза ҳаст, номерош ҳам номерои зӯрай. аккумулятори нав дорад. дари пешак электропакетови мешавад, трезош оинош. дари пешаш 4 балони 70% дорад. хаддавоюш 80% мега соҳибшон. мошин задагии пӯшидагӣ надорад ки дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 17000 сомония ки бо савдо ҳам мешавад ва варианти алиши ҳам дорад ки ягон опел бошад, болоиш пул метиҳад, алиш мекунад ё ки кадомитон мехарен арзон мекунанд. рақамҳои Россия ва рақамҳои Тоҷикистон шунода ҳастанд, метавонед дигар маълумотша гирен. Дуюм мошини фурӯшӣ. дуюм мошини фурӯшии навбатии мо Opel Vectra аст ки бародарон соли бароишаш 1991 сол, судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объём моторош 1.6 литри простой, коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникае гуфта соҳибаш. 4 балони миёна дорад, хаддавой ҳаст. дигар маълумоти параша айхчон мегирен дӯстон. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад ки нархаш 11000 сомонаи нашод. арзон кардан ягон маълумот нагуфтиян. агар кадомитон харидор бошен, то ҳамин видео ба мондаимон агар мошина нафурӯшанд, метавонед ки мошина рафта бинен, савдо кунед. сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Vectra B. бародарони азиз, Opel Duty сотка, объём нишай, соли бароишаш 2001 солае, судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. газ евро 4 дорад. объём моторош 1.8 литри, коробкаш автоматай. мошин 4 балони нав дорад, 1 сола ҳуҷҷат дорад. задни ахибош 1 сола танировка кардагӣ мега ва клим контролай дӯстон. кожни салон дорад. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад ки ягон камбуд надорад, ҳамаша кардагӣ. мошин чоткай қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархаш 48000 сомония ки бо савдо ҳам мешавад ва варианти алиши ҳам дорад. марҳамат. чорум мошини фурӯшӣ. чорум мошини навбатии фурӯши мо дӯстон Opel Astra F аст ки караванаи сфеди сафед. соли бароишаш 1991 солае, судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объём моторош 1.6 простой ки коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби миёна қарор дорад, яъне ки мошин соза гуфтагӣ, хай ҳолаташ миёнае. 4 балони миёна дорад, ҳуҷҷатош буд шидагиай. мошин дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров қарор дорад ки нархаш 15000 сомонае. хай бо кадомитон харидор бошен, қатишон савдо мекунен ва вариантҳои алиши ҳам дорад. рақамҳошон дар поёни видео, метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти бештараша гирен. панҷум мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс бародарон, соли бароишаш 1995 солае, судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объём моторош 1.8 литри, коробкаш автоматай. мошина системаш беҳтаринае. мошин 4 балони нав, 4 диска, хаддавой дорад, ягон задагӣ пӯшидагӣ надорад. маълумоти бештараша бо телефон мефаҳмонем гуфта соҳибшон, яъне ки беҳуда занг назанам гуфтагай, хоҳиш кардагай. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 43000 сомония ки бо савдо ҳам мешавад. дар ҳамин рақамҳошон муроҷиат кунед, маълумоти бештарша дӯстон
гиред. шашум мошини фурӯшӣ Opel Astra J бародарон соли барои 1999 солае ки судишвориш бензин газ дорад кор мекунад. Абё мотор 1.6 простой коробкаш механикае. Мошин дар ҳолати хуби техникае. 6 моҳ ҳуҷҷат дорад. дари пешаш электропакетае. Мошин коробкаш 100% дадаги пуштагӣ надорад. срочно пул дар кора мега барои Россия рафтан барои проблемаи шахсӣ ба ҳамин хотир мефурӯшем гуфта соҳибшон. мошин дар пойтахт қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 32000 сомония. дар ҳамин рақамошон метавонед занг занед дигар маълумотша гиред. ҳафтум мошини фурӯшӣ ҳафтум мошини фурӯшии навбатии мо дӯстон ВАЗ 2106 молодёжни ҳастае ки соли бароиш 1987 солае. судишвориш бензини холияи мошин газ задагӣ нестае. абё моторош 1.6 литрае. коробкаш механикае. мошин дар ҳолати хуби техникае ки 4 баллони нав дорад. 4 диска хадавои ҳамаш кардагӣ ягон ҷо задагӣ надорад. нашо танировкаш ягон маълумот додагӣ нестанд. агар шумо харидор бошед ё ки ягон вариант доред дар рақамошон дигар маълумотша мегиред. мошин дар пойтахтае. нархаш 25000 сомония дӯстон. марҳамат дигар маълумотша гиред. ҳаштум мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz C-класс дӯстони азиз бояд дига ҳастае. соли бароишаш 1998 солае ки судишвориш бензин газ дорад кор мекунад. абё моторош 1.8 литрае. коробкаш механика. 4 баллони қариб ки нав ҳастае. хадавой дорад. мошина ягон ҷош сарапина нестае гуфтае. ягон ҷош хирошидагӣ кандагӣ ягон чи расидагӣ нестае. гарантиш катия гуфта соҳибшон. мошин 100% кор мекунад ҳама ҷош. мошин дар ноҳияи ёвон қарор дорад ки нархаш 50000 сомония ки бо савдо ҳам мешавад ва вариантҳои алиши ҳам дорад ки метавонед вариантотона пешниҳод кунед. рақамошон дар поёни видео. мегзарем ба эълони навбатӣ. наҳум мошини фурӯшӣ дорем ки дӯстон ВАЗ 2107 ҳастае. свети сафеди раднӯишае. соли бароишаш 1984 солае. судишвориш бензин газ дорад кор мекунад. абё моторош 1.6 литрае ки коробкаш механикае дӯстон. мошин дар ҳолати миёна қарор дорад гуфтагиа соҳибаш. 1 сола ҳуҷҷат кардагиан. аккумулятори нав задагиае. мошин 100% кор кардесае мега. қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархаш 7000 сомония ки бо маълумоти бештарша барои одамои харидорон бо 1 грамша мегзарем гуфтагиа. марҳамат дигар маълумоти пурраша дӯстон гиред. даҳум мошини фурӯшӣ даҳум мошини фурӯшии навбатӣ дӯстон бардорем ки хоҳиш карда будам. Daewoo Lacetti ҳастае. соли бароишаш 2005 ки судишвориш бензини холияе. абё моторош 1.6 простой коробкаш механикае. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад ки 4 баллонш қариб навае. хадавой дорад. ҳама ҷош 100% гуфтагиа соҳибаш. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 28500 сомония ки бо арзон мекунем гуфтагиа. яъне ки муомилаи хуб дорад ва вариантҳои алиши ҳам дорад. бо ягон BMW кати ё ки Mercedes ё ки Opel ҳам алиш мешавад. рақамошон дар поёни видео метавонед дигар маълумотша гиред. 11 мошини фурӯшӣ 11 мошини фурӯшии навбатии дӯстони азиз Daewoo Leganzia ки свети сиёҳ ҳастае. соли бароишаш 1998 солае. судишвориш бензин газ дорад кор мекунад. абё моторош 1.8 литрае. коробкаш автоматае бародарон. мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. 100%. мошин кондитсионер дорад гуфтагиа соҳибаш кор мекунад. хадавоиш 80%. моторош 100% ранги соат кор мекунад гуфтааст. кузуфош задагӣ пӯшидагӣ надорад. мошин дар ноҳияи ёвон айни ҳол қарор дорад. 16000 сомонӣ нархаш бо савдо ҳам мешавад ки рақамошон дар поёни видео метавонед муроҷиат кунед дигар маълумотша гиред. 12 мошини фурӯшӣ бардорони азиз якта акамон якта Москвич пешниҳод кардагиае ки Москвичи
412 ҳастаи сирошона фурӯхта мешавад. соли бароишаш 1979 солаи судишвориш бензин газ дора кор мекунад гуфтага. объем моториш 6 литраи коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи мошин дар шаҳри хуҷанд қарор дорад. нархаш 6000 сомонияе ки бо кадоми харидори аниқ бошад биян мошинаи пеш бинад гуфтааст. бо камтар дига арзон мекунем. кадомитонда агар ҳамин хел мошин дар кор бошад рақамошон дар поини видео метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти 100%аша гирем. дӯстон лайкотон намонен. чӣ мошине ки дар кора дар комментария нависен, мо албатта мегузорем. 13 мошини фурӯшӣ. 13 мошини фурӯшии навбатӣ дӯстон Opel Astra F хачбекаи свети сафедаш. соли бароишаш 1995 солаи судишвориш бензин газ дорад кор мекунад. объем моториш 6 литраи коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 та балони миёна дигар маълумотша бо телефон мефаҳмонем гуфтагай. мошин дар шаҳри душанбе нархаш 23000 сомонияе ки бо савдо мекунем дар пеши капот. бо арзонам мекунам ва варианти алиши ҳам дорад. рақамошон дар поини видео метавонед муроҷиат кунед. ин бо 13 мошини фурӯши мо шумаам роӣ кунед то видеои оянда.